дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи байналмилалӣ оид ба бокс бахшида ба гиромидошти хотири устоди варзиши Иттиҳоди Шӯравӣ Азимҷон Тошев оғоз гардид. дар маросими кушодашавии ин чорабинии варзишӣ раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зулфиқор Гул Аҳмадзода, раиси Федератсияи бокси вилояти Суғд Фирӯз Азимҷонов ва меҳмони фахрӣ аз Федератсияи Русия ду карат қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Алексей Тишенко иштироку суханронӣ намуданд. раиси вилояти Суғд зимни баромади худ аз таваҷҷуҳу ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушду оммавияти варзиш ва дастгирии варзишгарон ёдовар шуда қайд намуд ки давоми солҳои истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди соҳаи варзиш ва дастгирии варзишгарон аз ҷониби давлату ҳукумат иқдомҳои саривақтӣ роҳандозӣ мегарданд. раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зулфиқор Гул Аҳмадзода ва меҳмони фахрӣ Алексей Тишенко низ аз рушду оммавияти варзиш дар кишвар ва дастгирию таваҷҷуҳи хосаи роҳбарияти олии мамлакат нисбати варзиш ёдовар шуда ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва Федератсияи бокси вилоят ҷиҳати дар сатҳи баланд баргузор намудани ин чорабинии варзишӣ изҳори сипос намуданд. ба меҳмони фахрии мусобиқа ду карат қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Алексей Тишенко тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд тақдим карда шуданд. ҳамчунин як қатор собиқадорони варзиш, мураббиёни намуди бокс ки дар рушду нумӯи бокс саҳми арзанда гузоштанд, бо тӯҳфаҳои хотиравии раиси вилояти Суғд қадрдонӣ гардиданд. мусобиқаи мазкур бо мақсади рушду оммавияти бокс, ҷалби кӯдакону наврасон ва ҷавонон ба ин намуди варзиш ва баланд бардоштани малакаю маҳорати мушзанҳои кишвар роҳандозӣ карда шуд. дар мусобиқа наздик 100 нафар мушзан аз Федератсияи Русия, Қазоқистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон иштирок доранд. Я впервые приехал с Таджикистана. Вот, обстановка хорошая, нравится значит, добродушие. Вот. Турнир сейчас начался, я думаю, пройдет на высоком уровне. Международное соревнование, во-первых, это проверить ребят на международном уровне. Вот. У нас, тем более, мы готовимся, сейчас предстоит в России чемпионат в середине августа, чемпионат России, отбор на первенство мира, кто будет защищать честь страны. И вот на данный момент вот, ребят привезли членов сборной, которые еще раз должны укрепить свое преимущество в сборной за счет опыта, и это должно им дать большое движение вперед. мусобиқа байни мушзанҳо дар вазнҳои аз 51 то беш аз 92 килограмм ҷараён гирифта, беҳтаринҳо ба даври ниҳоӣ роҳ меёбанд. 8 сол машқ мекунам. устоди ман Хуршед Ҳасанов. мо имрӯз хурсандам ки рақобати худро бо ғалаба анҷом додам. ман мехоҳам пагоҳ бо аз ин хубтар иштирок кунам. даври ниҳоии мусобиқа ва маросими қадршиносии ғолибону ҷоизадорон санаи 12 июл дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд баргузор мешавад. Замечательно встретили, очень тепло. Прежде всего, это спортивные соревнования, и спортсмены сюда приезжают, чтобы отточить свое спортивное мастерство, попробовать свои силы с соперниками из других стран. Это всегда интересно и придает дополнительно такой соревновательной мотивации для ребят, которые здесь выступают. Ну и, конечно, дружба народов, все в основном страны СНГ участвуют, и ребята общаются, могут общаться, да, на одном языке, заводят дружбу, и потом в будущем, возможно, они станут хорошими знакомыми, друзьями. Как говорится, враги на ринге, но друзья за рингом.